ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинони муҳтарам, обначиҳои канали Саудо ТВ. имрӯз 16 июн 2026 сол 10 хонаи арзонак дар канали Саудо ТВ дӯстон тамошо кунед. ҳатто дорем хонае ки барои иҷораи 700 сомон моҳона дӯстон. Дигар чӣ хеле хона монем бачаҳои азиз. Марамад навори мо беҳад навори зур шид. Ай дигар видео фарқияти калон дорад бачаҳои азиз. лайкотро монен, дар канал подписатсия кунен. ватсап мегзорам барои қабули реклама 9997 ахири номери май. чизе ки дорен роӣ кунен. ёки омада ай пеш навор мекунем. мо 9 та сайт дорем бачаҳо, медонед, 9 та ютуб канал, яъне ки 4 ютуб канал, 2 та инстаграм, телеграм, фейсбук, тикток да реклама мекунем. худо хаҳдам 1 соатда хонае ки арзандай меравад дӯстон. навора шурӯъ мекунем. дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. ай ки ҷо хона дар корай комментария кунед бачаҳои азиз. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та ватсап рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиз, бор ба киҷо мерава? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамад ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед бачаҳои азиз. боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад дӯстои азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бачаҳои азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария даромада. мегзарем ба аввалин хонаи иҷоранишинӣ. дӯстони азиз, хонаи иҷора дар шаҳри Кулоб, дар вокзалай автодромай ку дӯстон ана ҳамоҷа қарор дорад. моҳонаш 700 сомонӣ. ина каси дар кора бачаҳои азиз, мегирен ҳар моҳ 700 сом меспорен. зиндагии шоҳона. 8 сотиқ замин дора, 2 дар хона дора, тамоми шароитҳои зиндагиро дора дӯстон. дарахтҳои мевадиҳанда, об, свет. ина ката бинен, тарбуза мекушен, хурда дам мегирем бачаҳои азиз. баня, ҳуҷҷатхона, газхона дора, 2 хона дора, 8 сотиқ замин дора. хонаҳо тайёр. просто дӯстон ака мега ки сум дар корай. хона ман намефурӯшам, хона барои аренда. маромад аз номи канали Саудо ТВ ҳамроҳи ака чахчах кунен, бигирен, моҳона бишинен. дӯстони азиз, лайкотон монен, ай ки ҷо хонаи иҷора дар корай комментария кунем бачаҳо, мемонем иншоалло. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстони меҳрубон, квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбеҳай дар Гипразем қарор дорад бачаҳо, медонен, дар доми 10 ошёнага хонае ки навор кесаи Саудо ТВ додартон дар этажи 9 қарор дорад бачаҳои азиз. масоҳаташ 85 квадратай, арзиш боша 650 000 сомонай, бо муомила ҳам дорад дӯстон. 85 квадрат 650 000 сомонӣ. дар ватсапшон метонен муроҷиат бикунен, видеоро тамошо кунен. ака сиёмка кардагай, роӣ кардагай, ман навориш кардам бачаҳо. нигоҳ кунен, маъқултон боша, агар занг за пурсоншен.
дӯстон, мегзарем ба севумин хонаи назди фурӯшӣ. об дар ҳавлӣ. дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз ганҷрезда қарор дорад. ба политехникум мерем, мешава Шарора, мешава Уртабуз. 3.5 сотиқ, 2 дар хона, тагш подвал, 220 000 сомон. Пашти бепулш кардам бачако. 70% гирдиш маҳкам. Срочна фурӯшӣ, калидор, баняи даруна. Калидор дора. Як хона подвалш хати бача азиз. Об свет ҳастай, мактаб дар наздикишай. 220 000 шкатур, монтаж, стяжка, дар треза. Хулоса дӯстон, хона пашти гатовай. Медонед дӯстон, марамат. Ина беҳтарин вариантай. Кадумитон дар лозимай? занг за аз уми канали Савдо ТВ хонара савдо кунед. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамид домай дӯстон. Якхонага квартира дар этажи аввал, масоҳат 43 квадрат, шаҳри Ваҳдат. хоб хона яне ки дар якум этажай, 9 этажа сохтестан мега. Сохтмон дар шашум рафтесай. охири сол буд мешава. срочна ҳами 43 квадратара мега. Якхонагаи калон мақсад бикунӣ мешава. одамо ҳастанд ки 38 квадрата ду хона кеса бачо. хахтон далши бо уша фикр мекунен, кадумитон мегирен. хоб масъалаи нарх 229 000 сомон, 43 квадрат. рақамҳои 29 29 29 аз уми Савдо ТВ. ҳозир дӯстон, зангза хонара чӣ мега зайнед кинен. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамид домай дӯстои азиз. ҳозир ма проектҳоша нишонтон медиҳам. нигоҳ кунед. Якхонага квартира дар этажи даҳум, масоҳати 46 квадратни метр, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. 243 000 сомонӣ. рақамҳои 0900 дастӣ. шояд WhatsApp дошта боша, метавонен муроҷиат бикунед. ина проект бачаҳо, ина таи дом, ина парковка, ина дарахто. хулосаи гап дӯстон, 243 бо савдо мешава. бардори азиз, чӣ гуфтанем, ами хонаҳотона роҳӣ кунен. ами хеле реклама хушрӯ кунем. ҳатто омада айпеш навор мекунем, чунки Савдо ТВ якта, дута, сета сайт надорад дӯстон. Савдо ТВ ами чихел как офис буряй 9 та сайт дар реклама мекунем. сайти бачаҳо ҳама каса мақсад навор мекунем, дар якчанд сайтҳо реклама мекунем, ба зудӣ савдо мекунем. медонен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои меҳрубон, дукомната квартира дар этажи дуюм, масоҳати 62 квадрат. ами интернет медурем ку дӯстон. баъзе бачаҳо мега, ака мега тикток медурам, мега овози Хитай, инстаграм медурам, Савдо ТВ ҳай. дар ютуб якчанд сайтҳода мега овозҳои Хитай бародар. гӯш кунед дӯстон, мо якта, дута, сета сайт надорем, 9 та сайт ёбши. ами хонаҳоро реклама мекунем. баъзеш бачаҳо 1 соат 2 соат пас занг мезанад ки видеоро убрат кунед ки хона савдо шид. ои дигар хона гӯш кунед ака. дар 5 микрорайонай Регарда, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина, 248 000 сомон бо муомила дорад. рақамҳои 11 86 занг за, боқимонда маълумоташа бигирен.
دوستان میگذاریم به هفتمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که دو کمناته کوارتیره در اتاج دوم، مساحت 46 کвадрат، جماعت زای نا لوبود، نوحه رودکی نگاه میکنه نشان میدهد. دو خانگاه کوارتیره در نوحه رودکی جماعت زای نا لوبود، پیشتر نامش سلخوزتکنیکا میگه. حضورش دهه شرف، از پاورات یوان گازپروم تا خانه میگه 3 کیلومتر راه، جوش خوبه، مکتب، مسجد، مغازین، خلاصه همه چی هست. قویدوی 270,000 با معامله زنگ زنین، مسیحت کنین، بگیرینش بچه عزیز. دوستان میگذاریم به هشتمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که 315,000 سومون است. 315,000 سومون خانه تیار است دوستان. یک خانگاه در اتاج ششم، مساحتش 42 کвадрат، در هشتم میکرورایون شهر خوجند قرار دارد. 315,000 سومون خانه با ремонт нав، чизи чораш، мактаб, детский садик, магазин наздикай мега. Об дора, свет дора, лифт нестай. шашм этажа бачако, шашм этажа. лифт надора мега. срочно харидори аниқ занг занен рақамои 8049 аз зуми акаи савдо тв дӯстон. دوستان میگذاریم با نهمین خانه نزدی حولگی. بچه‌ها عزیز، 4 سوتیق، 4 خانه در دوشنبه 345,000 سومانی. خانه نزدی حولگی واقع در طرف سمنت завод دیناو قرار دارد. فوراً فروخته می شود. ارزش 345 تا، کم ترک سودا دارد. 4 خانه 4 سوتیق، خانه نزدی حولگی، رقم‌های 1988. باقی مانده معلومات را زنگ زد بگیرید دوستان. دوستان میگذاریم به دهمین کوارتیر ارزانک. 305,000 سومون دوستان کوارتیر مرمت 35 کвадрат، 305,000 دو کمناته میگه. در اتاج اول در شهر دوشنبه در کوروان، رقمای 8282 زنگ زنین. باقی مانده معلوماتش بگیرین دوستان. نوار ما تمام شد بچه‌ها. چیزی بود همش نوار کردیم. انا با دالچی برای رکلام واتساپ میگذاریم. داشته باشین، روی کنین. یکی اومده آی پیش نوار میکنیم، در یک چند سایت و رکلام گذاری کرده، حرکت کرده، بازاری سودا کرده میتیم. همین خیلی خانه های ارزان ای کدام طرف در کارتونای میتونین تگ ویدیو کامنتر کنین، ما جواب میتیم. کسی که داره روی میکنه رکلام کرده فروشته میگذاریم بچه‌ها. ما واتساپ میگذارم، روی کنین خانه هاتونای برداره، خانه هاتون روی کنین، ما نوار کرده در رکلام گذاریم. زنده باشین بچه‌ها. رحمت که سودا تیوی را انتخاب میکنین، با ما خانه میخرین، با ما میفروشین بچه عزیز.